салом алейкум, хуш омадед ба канали қошинос Ширини Бронова. муддати як ҳафта мешавад бениҳоят саволҳои зиёд аз тарафи муҳоҷироне ки дар Русия қарор доранд ба ман дода шудааст. оиди ҳамон ҷонишини вазири корҳои дохилии Русия ки баромад кард ва гуфт ки яъне ҳушдор дод ба давлатҳои СНГ, ба роҳбарони давлатҳо ки мақсад шаҳрвандони онҳо дар Федератсияи Русия таи 1 миллион беҳуҷҷатан, яъне нелегална зиндагонӣ доранд, кор доранд. ман ҳаминро ба шумо гуфтаниам ки видеоро аз аввал то охир бо диққат гӯш кунед ва саволҳо бошад дар поёни ҳамин видео дар комментария саволҳои худро гузоред. марҳамат, ба саволҳои шумо ман вақт шавад ҳатман ҷавоб менависам. шумо ҳаматон медонед ки аз моҳи марти 2020 сол фармони 274 президенти Русия Владимир Владимирович Путин ба имзо расид ва таҳти баррасӣ қарор дода шуд ва ҳамон фармон то 15 июни 2021 яъне ки тамдид шуд, дароз шуд, муҳлат дорад. оиди будубоши шаҳрвандони хориҷӣ яъне муҳоҷирон дар Русия. ин маънои онро надорад ки гуфтанд ки масалан фармон яъне шаҳрвандони хориҷӣ ё муҳоҷирон бе патент дар Русия кор ва фаъолият кунанд. ба ин дахл надорад. ҳамон нафароне ки яъне регистратсия доштанд ё РВП доштанд, вид на жительство доштанд дар дигар давлатҳо ва омадан натавонистанд бо сабаби пандемия, муҳлатҳои ана ҳамино дароз шуд. муҳлати регистратсияи нафароне ки сарҳадҳо маҳкам буд, пресикат граница яъне рафта омадан натавонистанд. ин фармон ба ҳамонҳо дахл дорад. ба нафароне ки кор мекунед дар Русия, инро бидонед ки бояд ки ҳатман патент кардан дар кор. ғайри ин мана муддати 1 сол зиёд мешавад дар асоси ин фармони 274 зиёд муҳоҷирон кор кардед, зиндагонӣ доред. ақаллан дар ҳамин 1 сол метавонистед ку патент кунед. ҳамин хел не? ҳол ҳам сари вақт аст. ҳар рӯз як тағйирот иловаҳо мешавад. ҳар рӯз як қонундону ҳар як нафаре ки дар Госдума, Думаи давлатӣ кор мекунад, пешниҳод мекунад. ҳар як лоиҳаҳо пешниҳод мешавад. лоиҳаҳо қабул мешавад аз тарафи намояндаҳо, депутатҳои Федератсияи Русия дар Госдума ва интизори масалан имзои президентанд. амнистияра чанд моҳ пеш ман видео карда будам дар ҳамин каналам ки яъне байни мақомоти МВД ва Госдума ва пешниҳод шуда истодааст ба роҳбари давлати Русия ки нисбати ҳам муҳоҷироне ки нелегална ҳастанд яъне амнистия шавад, то ки онҳо ҳуҷҷат кунанд, аз сари нав зиндагонӣ кунанд, кор кунанд. видеои ман чанд моҳ пеш пешниҳод шуда буд ба шумо. аммо 1 сол мегузарад, то ҳоля баъзи инсонҳо патент надоранд ва савол метиҳанд ки анаку нав ҷонишини вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия баромад кард, анаку аҳволи мо чӣ мешавад, чӣ кор кардан лозим. баъзеҳо нав бедор шуда истоданд. ҳамин муддати 1 сол чӣ саволе ки ба ман касе дод, ман гуфтам то илоҷ доред, кор мекунед, ҳамун пули патентро доред, ҳуҷҷатҳои худро супоред, патент гиред. ҳар рӯз як тағйирот иловаҳо мешавад, одам намедонад ки фарду чӣ мешавад. ва вақте шумо патент дар даст доред, бемалол кор ва фаъолият мекунед, зиндагонӣ мекунед. ягон кас шуморо дастгир намекунад, ягон кас ба шумо масалан ягон таҳдид намекунад, шуморо ягон депорт запрет намекунад, ҷарима намебандад. вақте шумо дар даст патент доред, регистратсия доред, кор доред. ва ҳазорҳо нафар ки муроҷиат карданд, ман ҳамин хел тавсия додам ки кӯшиш кунед, патент кунед. айни ҳол ҳама сарсону саргардон беҳуҷҷат ва медонанд ки моҳи июн низ наздик омада истодааст. барои ҳамин саволҳо медиҳанд. ҳол ҳам сари вақт аст. касе ки мехоҳед дар Русия зиндагонӣ кунед ва минбаъд кор кунед, ҳатман ҳуҷҷатҳои худро рафта дар УВМ, ФМС пештарак гӯё супоред. кӯшиш кунед патент гиред, патентҳои худро дар даст гиред ва бемалол кор ва зиндагонӣ кунед. шумо медонед ки дар ватан ҷои корӣ нест. агар ҷои корӣ мешуд, ба ҳама мерасид, ҳеҷ вақт мардум 10,000 11,000 сомон билет гирифта ба Русия намеомаданд. шумо ҳаматон медонед, дар ҳамин ютуб ҳама навигария мебинем, мешунавем. чаро ин қадар мардуми мо бепарвоянд? то аз дасташ нагиранд, депорт запрет аз масалан хоки Россия берун накунанд, бовар намекунанд. рӯз ба рӯз қонун сахт шуда истодааст. рӯз ба рӯз назорат сахт мешавад, назорати қатъӣ мешавад, хона ба хона мегарданд. барои ҳава эҳтиёт шуданд дар кор. дар куҷое ки зиндагӣ мекунед, аввал фикри ҳуҷҷатро кардан дар кор, забонро ёд гирифтан дар кор, мувофиқи қонуни ҳамон давлат зиндагонӣ кунед, кор ва фаъолият кунед. на ҳуқуқи худтонро вайрон кунед, поймол кунед, на ҳуқуқи дигаронро. барои ҳавай саволҳо додед, хоҳиш мекунам нафарони савол додед, бо диққат гӯш кунед.
регистрация ҳамон моҳи март то моҳи июн ҳисоб карда мешавад. марҳамат, мигратсиони карта доред, муроҷиат кунед ивм барои гирифтани патент. агар ба шумо патент додам бо хуб, агар шумо ягон қонуншиканӣ карда бошед, ягон ҷаримаҳо шуда бошед 2-3 маротиба, депорт бошед, запрет бошед, муддати 10 рӯз агар ба воситаи суд ҳамон қарори судро бекор накарда бошед, донед ки баъди 15 июн шумо бояд ки ба тариқи автоматически аз Русия баромада равед. саволҳо бошад, бори дигар мегӯям, дар поёни видео нависед. вақт шавад ман ба саволҳои шумо ҷавоб менависам. ман бо телефон, бо занги телефон ҳеҷ вақт ҷавоб намедиҳам, имконият надорам, вақт надорам. нафароне хоҳед ки навигариҳое ки ба шумо сари вақт расанд, марҳамат, подписат кунед, обуна шавед ва аз ҳуқуқҳои худ бохабар мешавед. саломат бошед, дар амони худованд бошед. видеоро лайк гузоред, то ки дигар ҳамватанон бубинанд ва истифода баранд ва саволҳои худро дар поёни видео монанд ба саволҳои худ ҷавоб гиранд. боз такрор мекунам ки аз пайи ҳуҷҷатҳои худ шавед, имрӯз пагаро нигоҳ накунед, патент кунед. дар амони худованд бошед.